салом дӯстони азиз, имрӯз пешкаши шумо мекунем якта штатифе ки боварӣ дорем ки ба шумо маъқул мешавад. дӯстони азиз, ин штатиф на он қадар калон аст ва хеле комфорт аст. дӯстони азиз, дар комплекти ин штатиф мебинем ки чӣ дорад. худ як халтача дорад, баъдан як ҷое дорад ки телефонро метавонед телефони худро монед. асосан ин штатиф барои камера тайёр карда шудааст. дӯстони азиз, ин штатифа бинед ки чӣ қадар қадди паст дорад ва аз ин қадар қад ба баландӣ қадди баланд мешавад. мана дӯстони азиз, якташа ман кушода ба шумо нишон метиҳам ки чӣ қадар қадди баланд дорад, аз хурд то калон мешавад. мана дӯстони азиз, ин қадар баланд мешавад. анакнун ҳар кадоми ин размеринро ман ба шумо ба пуррагӣ аз наздик нишон метиҳам. ҷамъ карданашам хеле осон аст. дар муддати чанд секунда метавонед шумо инро ҷамъ ба осонӣ ҷамъ кунед. дӯстони азиз, ин буд қадди аввалаш, аввалин қадаш ва ин аст дуюм қадаш. аз ин ба ин қадар ин қадар мешавад, боз аз ин болотар мешавад. мана чӣ хел ба шумо нишон дада истодам ман. боз аз ин дам баландтар мешавад. боз дӯстони азиз, аз ин дам боз баландтар мешавад. мана дӯстони азиз, дар охир анакнун ман ба шумо чӣ гуфтанам дӯстони азиз. ман ба шумо яке аз инҳоро аз наздик нишон метиҳам. ба касе ки лозим бошад метавонад аз тамоми гӯшаву канори худи Россия ба мо муроҷиат кунад. мо ба воситаи почта ба шумо мефиристонем. ана дӯстони азиз, вақте ки телефонро мондем, мо метавонем телефонро пасту баланд кунем ва ба осонӣ ин тараф кунем, ин тараф кунем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки телефони шумо якбара астшин ба навор гиред, пас барои инстаграм яъне эфир кардантон мана ин хел мемонем. мана хел мемонем, баъд аз ҷабо сахттар мекунед ки то ки телефонтон май нашад. кадом ҳолате ки ба шумо дар кор бошад, албатта ба ин штатиф метавонед наворбардорӣ намоед. қадди штатифа нишон дам ки ин қадаш аз ин қад бо хеле баландтар шиданашам баланд мешавад. дӯстони азиз, агар ба шумо дар кор бошад, хоҳед ки харидорӣ намоед, пас ба номерҳое ки дар болои экранмон мегузорем дар описания видео мемонем. шумо занг занед, пурсед ва мо бошем ба шумо мефиристонем. дӯстони азиз, агар ба шумо лозим набошад, пас ин видеоро дар имоатон поделитсия кунед, то ки дигарро бинам. ба касе ки лозим бошад ба мо занг занад. то боздид дӯстони азиз.